айнаму қадар фани гуфтум ку алгебра химия ду фани зурай яктиш меҳнатай меҳнат я тайгас чия тарбия ҷисмонӣ тарбия ҷисмонӣ барои чӣ дӯст медоштем барое ки маълимам тарбия ҷисмонӣ мегуфт бачаҳо оварден либос мегуфтем не туғриай бирен футбол бозӣ кунед баъд хеле 16 кас ба костюм бурук иси поля медаванд арақ кардагиян мешинам ба дарси адабиёт синф бу гирифтагияне ки ҳама довольная зато бридан ку ҳам хаста ё маълими меҳнат ман раҳмат мегӯм маълими меҳнат ман барое ки ман пишчамо одам ёд гирифтам побел чиай ёд гирифтам руфтан чиай ӯ хе набуд ки бишина да дарс бига ки инаи дарсҳоро бихоне ина иҷара не хеле кор каналка не бачаҳо гирифтем бела рафте мерем ҳамакаса задесай бо ҳамун хе бо либосҳо тар ҳама арақ кардагӣ да дарси чӣ правилно адабиёт чидаги ҳама довольная